аз бас ки аллои меҳрубон ки аз офариниши ҳамаи мо ки огаҳӣ дорад, алло медонад ки дар зиндагӣ мисол аз зан баъзе лағжишҳо мешавад, баъзе гапгардониҳо мешавад, баъзе қарҳо мешавад. бинед, лекин бозам ҳамиам аллои меҳрубон мега муносибата бо зан хуб. ҳеҷ вақт мега дар зеҳнат наёр, нагӯ ки мо хато кардем, бояд ин зана гум кардан дар корай. бародарои азиз ва гиромӣ, яъне ҳамаи зан ҳама як ҷинсай. фикр накун ки мақсад шумо аз дигараш мисол бо роҳати дигар мебинем, ё аз дигараш мақсад ман ира ҷавоб битому, ман аз дигараш мисол беҳбудӣ бубинем. Не, бародари азиз. дар ҳадиси паямбар меояд ки ла яфрак муъминун муъминатан ин кариҳа минҳа хулуқан разия минҳа охар. паямбар мега вақте ки ҳақиқатан агар ҳамун нервиё да бозӣ ҳам кат занак мега ла яфрак, ғазабнок наша. зеро худои меҳрубон мардака ки тануманд офарида охе. баъд як чиз фаромӯш накунед ки ай ҳама мега бадтарини нафар, паямбар мега ба сӯи ман касе ки тез ғазабнок мешавад. инро ҳазрат бадтарин хондагиад. бадтарини шумо ба сӯи ман касе тез ғазабнок мешавад, дер розӣ мешавад. беҳтарини шумо касе ки дер ғазабнок мешавад ва тез розӣ мешавад. барое ки ҳамаи бадбахтиҳо дар ҳамин ғазабай бародар. вақте ту дар худат ки ғазаба ки роҳ додӣ, яъне ту ҳамун бигем ки тамоми контрола дар дасти шайтон додӣ. зеро ки паямбар ғазаба ай шайтон мега. мега агар бовар накунед, чашмоша бинед, одами ғазаб олуда чашмош сурхай. шайтон ки аз оташ офарида шид, мақсад ҳамун оташе дар чашми ту бозӣ дорад. аз ҳамин лиҳоз дарҳол ғазабнок шидан дар кор нест. паямбари нозанина чаро мо ай мактаби паямбар намеомӯзем? о аллои меҳрубон моро ишора кард ку лақад кана лакум фи расулиллаҳи усватун ҳасана. о усваи ҳасанаи шумо бояд паямбар боша. охир чаро мо зандориро аз ҳаёти паямбар намеомӯзем? чаро? ҳатто вақте ки оиша ку зани ҷавон буд, вақте каме мақсад шояд ки мешед оли ғазолӣ дар китобшон мега ай саҳар то мега бо паямбар қарӣ меистод. лекин ҳазрат мега ғазаболуд намешид. ҳатто падарша бори файрод кард. ҳамин имом ғазолӣ дар китоби мукошафатулқулубш меорад. мега абубакр гуфт ана ҳамин духтарта якам тарак бо мақсад фаҳм монда, ҳай занай ба ҳар ҳол ягон иштибоҳ мекунад, хато мекунад. абубакр дига ай муҳаббати зиёди ба паямбар мега як чапот мега дар рӯи духтараш зад. мега ҳамин замон буд ки мега ки ай биниёи оиша хун омад. ҳазрат иқадар нороҳат шид. ту мақсад ҳатто сиёсат кард абубакри сиддиқа. ман тура гӯ барои файрод накарду ки рӯйра хуншор кунӣ. бибин, ман нагуфтум тура биёра хуншор ку. и бисёр як мақсад сиёсати вазнин буда дар рӯбарӯи абубакри сиддиқ. ман шуморо гуфтум биен мақсад ира ба ҳар ҳол ҷавонай, ира як бифаҳмонинаш. барои ҳамин ҳазрат дар ҳамон ҳолатҳо ҳам ҳатто бегоҳ ки мешид, баъд медид ки ҳазрати оишаи модармон ба ҳар ҳол қаҳриай. ҳолям мақсад ҳеҷ дигар ҳамун нашидесай, дил кушода нашидесай. баъд табассум мекард, мегӯ оиша, ман медонам ту кай ғазабнокию, кай мақсад ғазаб надорӣ. дарҳол модармон оиша мегӯфт якҷо медонӣ, мегӯ охирами ҳар бори қасам хӯрдисай, фақат мегӯӣ қасам ба худои иброҳим, як бор намегӯӣ ба худои муҳаммад. ман ҳаминҷа мефаҳмам ту дар ман ғазаб дорӣ. бин дарҳол оишаи модармонам зани ба тарбия ки буд, хонадони мисол абубакри сиддиқи кам хонадонай ки буд, дарҳол мегуфт хоки почам ҳазрат, бале шумо фаҳмидем ки ман ғазабнокам. ман вақте ҳамин шумо ки камтар ғазаб шам, худои иброҳим мегӯм, худои муҳаммад намегӯм. лекин ҳазрат бо ҳамиам
табассумш гум набуд, бо ҳамиам муомилаш ҳатман буд. барои ҳамин ҳатто бинен чӣ қадар мисол муомилаҳои хубе аз пайғамбари нозанин мо ғазаб намекард. ҳатто оли ҳазрати ҷобир меёра, имом табаронӣ ривоят мекунад, мега боре дар ҳалқа нишаста буд ҳазрат, ба ногоҳ мега як нафаре ки таврот мехонд, яъне яҳудӣ буд ва ҳамаи хислатҳои паямбармона дар таврот дида буд, фақат ҳамаша санҷида биромад ки ҳамаш мувофиқай, бар ҳамин паямбар мувофиқай, ҳамин паямбарай. лекин мега як хислати ҳамин ҳазрата нигоҳ мекард, кай ма ҳамира бифаҳмонда аниқ кунуму баъд эмон биёрам. чӣ хислат буд? дар ҳолати ғазаб ҳалим буд. дар китобҳои пеш омадааст ки паямбари охирузамон агар ғазабнок мешид, то чанде ҳилмш зиёд мешидааст, то чанде мақсад бо нарм мешидай, чанде ғазабнокш мекай, ӯ нарм мешидааст. мора чоз як камтарак ҳамин ҳаво бутан, як девонаем, ҳамин ҳавот бутан, тамом дига аймода дига девона дига дар кор нест. ӯ ҳазрата ҳазор ки ҳавоам ки медоданд, гапам ки мезаданд, то чанде вазнин мешидай, то чанде ҳалим мешидай. мега омад, мега ахир нашид, гу майра бояд таҷриба кунам. мегам нумола ки гарданша гирифт, мегаву ҳамин гардани ҳазрата мега хафа кард. дар пешаш абубакри сиддиқ, ҳазрати умар, ҳама ҳамин замон буд, мега ки абубакр мегам хед қапи дошт партофтш, мега хай чанд қа зарбе хурда бошад. ӯ мегаву дара усушида, гу қарзи мара наметӣ тарафи паямбар. як чанд суми қарзо буда, вале 3 рӯз ба пардохти қарз мондагӣ будай. дар ҳол мега паямбару гапиро шунида, маломат умара кард. ай умар, гуфт, и чӣ муомила буд ту ба ин кардӣ? хубш ин буд ки ту баъд ӯро мефаҳмондӣ ки бояд қарза чӣ хел талаб кунад дар кор, и тариқ қуртуқи одама ҷиқидан дар кор нест. ва бояд ки мақсад мара мефаҳмондӣ ки ман чӣ хел бояд пардохт кунам. вазифаи ту ин буд, вазифаи ту ин муомила набуд. мега вақти ҳамира шунид, мега яҳудӣ тамом дигар ҳама 100% шид. гуфт чӣ бугу мусулмон мешам? гуфт бугу ла илоҳаиллаллоҳ муҳаммаду расулуллоҳ. дар ҳол бин калимаро арза кард барои оне ки ҳазрат дар ҳолати ғазаб ҳалим буд. мо ба анда гапҳои зан аллакай мара итарӣ гуфт, мара утарӣ гуфт, ё занҳомонам ҳамин хелай анда гап қатӣ яке дига мебинӣ девона мешавад. барои ҳамин ҳазрат ҳамеша васият ла тағзаб, авсини ё расулаллоҳ ла тағзаб. ҳазрат васиятам ку, ай худи регар омада мақсад, я васиятам ку чӣ мегӯй? ғазабнок наша. дар зери як калимаи ғазабнок тамоми зиндагӣ ту дар ҳамин дарунай. қуръонам чӣ мегӯяд? вал козимин алғайз. аллоҳи меҳрубон мегӯяд 4 нафареро ки ман дӯст медорам, як чикияй нафаре ки ғазаба фурӯ мебарад.